дидаед ки дар зиндагӣ ҳастанд нафароне ки мегӯянд ки чӣ мехӯрам, аз куҷо меёбам, чӣ кор мекунам, ин қадар ғам мехӯранд. пас гӯш кунед. даврои ҳазрати сулаймон, рӯзи ҳазрати сулаймон дар лаби об буд, баҳр. ногаҳ чашмаш ба як мурча афтод, занбур мурча. як гандумро кашол кашол меовард. лаби об ки буд, баъд гуфт кош об набарад ҳамин мурчаро, бечора захмат кашида ҳамонро оварда истодааст. муддате нагузашт, ногаҳ як қурбоқе аз дохили об баромад, даҳонашро боз кард. мурча ворид шуд, даҳонашро пӯшид, худашро дохили об партофт. ҳазрати сулаймон дар ҳайрат монд. чӣ сирест? муддате сукут кард, истод. пас аз чанд дақиқа қурбоқа баромад, даҳонашро боз кард. мурча баромад, фуромаду рафт, гуфт истед. ҳазрати сулаймон забони онҳоро медонист, бо тамоми вайҳо суҳбат мекард. пурсид ки ин чӣ сирест? гуфт дар қаҳри ҳамон дарьё, яъне ҳам поёни об, як харсанге аст, дар ӯ як кирмаке ҳаст. гуфт кирмаки кур аст ва ман масъул ҳастам ки ҳар рӯз як гандумеро оварда ба ҳамон кирмак берасонам. яъне ин содда кӯтоҳ ман нақл кардам. пас мегуфт худованд ки ғами як кирмаки куре ки дар қаҳри дарьё ҳаст, ғами ӯро мехӯрад, шумо куҷо менолед? бояд як дарси бузург бошад барои шумо. як порчаи шеърӣ буд, аз хотирам баромад. пеш аз он мегуфт пур кунад пистони модарро, яъне ки ҳар кас ризқаш ҳаст, ҳеҷ вақт аз паси ғам махӯред, аз куҷо меёбам, чӣ кор мекунам. зиндагиатонро хуб идома диҳед, мебинед ки аз ҳар куҷони ризқатон меояд. ин буд мухтасар атрофи ин суҳбат кардем. худро эҳтиёт кунед. шуморо дӯст медорам. худоҳофиз.